Вақте ки мо ҳамроҳем, соли нав ҳамеша тобиши махсус дорад. Привет, друзья! Подписываемся на канал Йорматов и выиграйте 100 крутых призов от Huawei. Шоу Дугонаҳо! Новые ролики уже на подходе! Шумо. Ассалому алайкум. Ва я? Ҳозир, ҳозир. Ватан келин дахур неми. Шумо э ман болельщик и шумо, зубочистка томи болельщик ман. Ҳамми хел зӯр бозӣ мекунед, ман мухлис де шумо ба. Якта селфи кунем, айлашми? Ин зубочистка ҳамун зубочистка ми? Э, гап нест, гап нест. Ассалому алайкум, апаҷон, мо шумо шинохтам. Шумо дугонаҳо ватан ба калини мошиндор дар кор шинохтам. Дидиши, ина шинохт. Мо мухлиси ашадди ту, ҳамин зубочистка тон ба мо мухлис гӯй. Иман ба напамята, напамята, якта селфи кунем. Бед, шумо бед. Ассалому алайкум, дия хола, ман мухлиси шумо де. Ман ба якта сурат гирам. Дидид, ҳаминам мухлиси шумо. Я инҷа шину, коҷон, ина бинед, инам мухлиси шумо де. Сурат мегир. Э, телефона нест ми? Бед, ман мед. Эс, ман медам. Биё. Е, шумо келини яхкадига неме, а? Шумо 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 якта сурат гиред. Келин фро келина. Мана келин. Инҷа сега бу, сега. Е, е. Ин дие ку, а? Ба то омба келин дахкор неме мегуфта ки ҳамин ми? Е, омда омда ҳамин ки сурат фуром достом, я? Е. Аслаш дие якта сурат гирем. Ай, бачам фанати шумо де, ман худам не, барои бачам, алаш ми? Оз ман телефонома гирам. Кене мана. Хона ки Ана селфи хушрӯ шуд. Бо якта сурат, бо якта сурат мана. Ҳа, мана давай хона ки ислом кири ура. Мана, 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 дия якта нигоҳ кун мана. Ҳала Дия, дандонта шӯ. Дия. Зе? Дандоната шӯ. Ши мухлисон шавандакум. О, дандоната шӯ. Дандонта шӯ. Раҳмат, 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 раҳмат. Ман намедонистам Душанбе. Дия, Мухлисон дандонта шӯ. Раҳмат, раҳмат. Дия, дандонта шӯ. Раҳмат, раҳмат. Дия, хе, дандонта шӯ. Хе, дандонта шӯ. Хе. Касофа. Ма, хе, дандонта шӯ. Хоби назди доски будам. Ассалому алайкум, бародароне ки дар Москва қарор доред. Агар шумо хоҳиши аз граница гузашта гашта омадан дошта бошед, шумо метавонед ба рақамҳое ки дар экрани худ дида истодед занг занед. Ширкати акаи Умар шуморо аз граница и Қазоқистон гузаронида, боз ба хонатон бармегардонад. Мошиношон насб, солош 2019. Боз як навигарӣ: акаи Умар акнун ба Тоҷикистон низ ба нархи дастрас мебарад. Бемалол ба ҳамин рақамҳо занг занед, акаи Умар дар хизмати шумост. Дахва, бехатарии ҳаёти шумо. Суроға дар шаҳри Душанбе мағозаи Синон ва дар шаҳри Хуҷанд мағозаи Техномир. Дахва.